ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор ҳастем дар маркази шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бозори Меҳригон, аз ин тараф бошад боғи Истиқлол. Агар хе болотар равем, донишгоҳи омӯзгорӣ ва донишгоҳи тиббӣ мешавад. Агар аз ин тараф поёнтар равем, ЦУМ мешавад. имрӯз пешкаши шумо ҳавлии фурӯширо мекунем дӯстони гиромӣ. 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. ҷойгир аст дар кӯчаи Маҳмадулло Холов, ҳамин маркази шаҳри Душанбе мебошад, назди Меҳригон ва Сизо. 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. навора ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. дар ин тараф ҳоҷатхона, ҳаммом, дар ин тараф калидор ва як ҳуҷраи истиқоматӣ, аз ин тараф 3 ҳуҷраи истиқоматӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз ҳамин бино сар мекунем. дар ин тараф 2 ҳуҷраи истиқоматӣ ҳаст. аз ин тараф бошад як меҳмонхонаи калон. аз меҳмонхона сар мекунем. чӣ хеле ки мебинед таъмири хона миёна мебошад. асосии плюси ҳамин хона ҷош, чӣ ба ки дар маркази шаҳри Душанбе, то раҳи калонам як қадам. ай ҳамин ҷиҳат бо свет ва об ягон мушкилӣ надорад, ҳамавақта мебошанд. документҳои хонаам ҳамаш 100%. мегузарем ба дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки мебинед ҳамаш меистад, ай бе ғарзи термикс. инҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. замини ҳавлӣ 3 сотиқ мебошад, яъне ки 300 метри квадратӣ ва заминаш 4 кунҷа ҳаст, 3 кунҷа не. ин хуб мебошад дар он ҳолате ки дӯстони азиз, агар шумо хонаро мисол снос кунену доми нав бардоред, хонаи нав созед. чӣ ба ки замини 4 кунҷа назар ба замини 3 кунҷа барои сохтмон беҳтар аст. ин ҳуҷраеро ки дидестен 4-ум ҳуҷра мебошад. ин ҳуҷраҳоро буд кардем. акнун мегзарем ба дигар ҳуҷраҳо. ҷо дӯстони азиз калидор мебошад, метавонед ҳамчун ҳуҷра қабул кунед. ва дар ин тараф охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, 5-ум ҳуҷра. нархи хона бошад $130,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран, ҳардуи номер WhatsApp дорам. хонаҳои истиқоматиро буд кардем. акнун мегзарем ба кухнӣ. акнун мегзарем ба ҳоҷатхонаву ҳаммом. дӯстони азиз, ванна яъне ҳаммом ва ҳоҷатхона. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 3 сотиқ замин, 5 дар хона, ҷойгир аст дар маркази шаҳри Душанбе, назди Меҳригон ва Сизо, кӯчаи Маҳмадулло Холов. нархи хона $130,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз арзон ҳам мешавад, фақат фурӯши кредит ё ин ки алиш намешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ҳардуи номер WhatsApp доранд. документҳо 100%, свет об ҳамавақта бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. наворҳои навро интизор бошед. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбон.